зиндагониро ҳамон гунае офариданд ки ҳар як инсон новобаста ба кору мақомаш ба инсони дигар эҳтиёҷ дорад, ё баҳри чизе, ё баҳри коре, ё ақаллан баҳри дидор. ҳамеша коре ва ё кирдоре одамҳоро аз ҳамдигар дур мекунад. албатта баҳри аз байн бурдани ин фосила роҳҳои дигар низ мавҷуд ҳастанд, вале гоҳо одамон онро зарур намедонанд ва ё гоҳи дигар қабул намекунанд. ҳар инсон зиндагиашро худаш месозад ва дар кадом ҳол зиндагӣ кардан аз худи ӯ вобастагӣ дорад. вале бархе аз қоидаҳои зиндагӣ ҳастанд ки мо онҳоро аз волидайн меомӯзем. масалан, дарки некиву бадӣ, ҳурмату эҳтиром, дасти касеро гирифтан, кори хайрӣ кардан ва ғайра. миёни мардуми кӯҳансол сухане ҳаст ки мегӯянд аз бахшиш хостан касе кам намешавад. бинандаи азиз, имрӯз барномаи навбатии соя бахшида мешавад ба мавзӯи бахшиш. бахшиш хостан бузургтарин номили инсонӣ ҳаст мегӯянд. ин суханро на як ё ду кас, балки бештари одамони рӯи дунё медонанд. вале чаро дар ин фаҳмиш амал намекунанд? чӣ омиле ҳаст ки ба бахшиш хостан инсон қудрат надорад? бо ин суолҳо мо муроҷиат намудем ба мутахассисон. бахшидан фикр мекунам боз сабуктар аст аз бахшиш пурсидан. анами шояд сабаб ҳамун аст ки мо ҳамин бахшида, яъне хоҳиши бахшиш пурсиданро наметавонем. ҳамун ғурури мо бошад, ҳамун як ғурури аллакай як мадании фарҳангии мо бошад ки мо медонем ки рафтори ноҷо кардем, мо медонем ки айбдор мо ҳастем, аммо забон гашта намераваду намепурсад ки узр барои рафтори кардаам. яъне ин як шояд ҳамин сабаб бошад ки мо аслан бахшида наметавонем. ман фикр мекунам ки агар дилхоҳ нафаре ки мо рафтори ноҷо кунад гӯяд ки узр мебахшед, шумо хоҳ нохоҳ ҳам мегӯед, майлш мегӯед. ҳаст ашхосе ки танҳо ба воситаи бахшиш пурсидан аз гуноҳ намегузарад. ин ба чӣ вобаста аст? пеш аз ҳама аз ҳолати психологӣ, яъне равонии инсон вобаста аст ки ҳолати психологии ӯ чӣ гуна ҳамин бахшишро дарк мекунад. яъне вобаста ба дарк намудани инсон ки чӣ гуна ӯ дарк мекунад. на ҳар кас бахшида метавонад, росташ на ҳар кас, некиро на ҳар кас карда метавонад, барои ки ин бисёр чизи бузург аст. аммо бахшида тавонистанам ман фикр мекунам шахсан ки ин некӣ кардан аст. ба ҳар ҳол инсон ки дар баробари нерӯи созанда боз нерӯи сӯзанда ҳам дорад ва ҳангоми набудани ягон абзори ё қудрате ки тавонад ҳақро ба ҳақдор расонад ва адолат додро барасонад, яъне инсон метавонад ба асли ҳайвонии худ баргардад. яъне асли ҳайвонӣ чӣ аст? яъне қудрати тавоно. яъне ҳар кас ки тавонманд ҳаст, муштизӯр ҳаст, метавонад дигар афроди дигарро нодида гирад, ҳуқуқи онҳоро поимол кунад ва ин ҳам як бигем қазияи аҷибе ҳаст ки дар тӯли асрҳо ҳамеша ҳамроҳ бо масъалаи бахшидан буд. яъне бахшидан то куҷост? дар таърихи фаъолияти одамон ҳолатҳои бузургу хурде ҳастанд ки аслан бо як гуноҳе содир шудаву натиҷаи бузургу хунине ба бор оварда. камтарин ҳолатҳое ки тариқи як амал ва ё коркарде хотима меёфт ба ҷангу хунрезӣ табдил ёфтаву имрӯз низ идома дорад. агар ин ҳолатро дар саҳифаҳои қадимаи таърих назар афканем, як андешае ки одамони он замон бесавод буданд моро қонеъ мекунад. вале дар замони имрӯз ки инсоният бо донишҳои дунявиву динӣ камол меёбад, ин ҳолат тағйир наёфтааст. то ҳол мо одамон дар сарҳади кинаву хусумат ба сар мебарем. як назарияе пайдо шуда буд дар ибтидои асрҳои 20 ки дар натиҷаи як бигӯем як бардошти сатҳӣ, як шинохте аз назарияҳои равоншиносии Зигмунд Фройд ва аз фалсафаи Ницше ки дигар гӯё сифати бахшидан, бахшиш ва умуман гузашт аз сифатҳои накӯҳида шинохта шуд ва гӯё ки ин нишонаи заъфи инсон аст ва ин инсонро аз такомул медорад. ва мо дидем ки бо чашми шар ки дар натиҷаи
گسترش چنین اندیشه در ابتدای عصر 20 چه بدبختی به سر بشریت آمد و واقعا هم دو جنگ جهانی که از سر ما گذشت. اگر ما بگیم با ریشه های روانشناسی و رفتاری انسان ها نگاه کنیم که چه چیز وادار شد کرد که انسان رو از دیگر بخشنده نباشد، گذشت نکند و انسان واقعا هم قاتل انسان شود، این همون گسترش فرهنگ زوری، قدرت، توانایی و نکوهش همه جانبه بخشندگی و بخشش بود که نتیجه نه چندان خوشایند آن را تاریخ بشریت خود گواه شد. شاید یک سخنی که حیات مبارزه است شعار بوده باشد که اینقدر مبارزه ها را شاهد می‌گردیم. طرفی که مثال خودش را مغلوب احساس میکند و برای مغلوب کردن حریف خود میتواند باز واسطه و راه‌های دیگری را جستجو کند که تا ضرر به حریف دیگر زیادتر باشد، کلانتر باشد. همین گونه طرف دیگر باز در نوبت خود راه و واسطه و متدها را استفاده میبرد. محض همین بخشش است که میتواند من بعد راه‌های استفاده بری همون مبارزه رو بین طرف‌ها از بین ببرد. در آیت قرآن کریم آمده است هو الذی یقبل التوبة عن عباده و یعفو عن کثیر. اوست چنان پروردگار شما ای مردمان، اوست چنان پروردگار شما که توبه بندگانش را قبول میکند و از بسیاری خطاهای شما گذشت میکند و شما را میبخشد. در جامعه ما رسم شده است که کسی بخشش میخواهد او را ناتوان بگویند، ولی این قدرت خاص توانترین اشخاص بوده است. این است ما تمام مسلمانان روی عالم همیشه در همه حالت به نام خداوند بخشنده و مهربان میگوییم. اگر آفریدگار خصلت بخشایندگی داشته باشد، پس چگونه آدمی بخشش خواستن نتواند؟ و در آیت دیگر پروردگار می‌فرماید که والکاظمین الغیظ والعافین عن الناس والله یحب المحسنین. بندگان نکوکار من، آن بندگانی بهترین بندگان من همان انسان‌هایی هستند که قهر و خشم و غضب خود را فرو میبرند و گذشت میکنند و خداوند چنین انسان‌های نیکوکار را دوست می‌دارد. در برابر آنی که گناه اندازه دارد، بخشش هم اندازه داشته است. نه همه گناه بخشیده می شود و نه هر کردار احتیاج به بخشش دارد. در زندگی اصلا آداب، تربیه و توانایی انسان می توانسته است تا به انسان قوت بخشد، نیرو دهد تا آدمان قدرت گذشت کردن را داشته باشند. فکر میکنم همون رفتاری که او قصدن باید و باید بخشیده نشود. یکی رفتاری که در حالتها گوناگون است. یک حالتی شد که همون رفتار شد، همون حالت شد که رفتار کردید اون باید بخشیده تواند انسان. رفتاری که اون نقشه قطعی و مقصدناک باشد، اون رفتار علاقه بخشیدن در کار نیست، برای که اون ضرورت به بخشیدن ندارد. قبل از آن که یک تصمیم برای بخشندگی باشد، بخشش هم از نگاه فرهنگ و هم از نگاه داد و خیرات نگریم، باید ببینیم که آیا اون گذشت و اون بخشیدنی که ما میخوایم بکنیم در همون جا سزاوار است، شایسته است یا نه. آیا اون فردی را که مثلا ما میخوایم ببخشیم واقعا از کردار خود پشیمان شد یا نه. مثلا اگر یک قاتل خود شما را به قتل رساند ولی نتوانست بنابر سبب‌های گوناگون و اگر شما بخشیدید، باز هنگام فراهم آوردن امکانیت هیچ کس به شما نمیتونه ضمانت دهد که اون باز این کردار خود را تکرار نکند. موضوعی هست که البته اونا شاید بخشیدنشون نیز خطا باشد. مثلا موضوع خیانتکار را بخشیدن کاری آسان هم نیست و فکر میکنم که خیانتکاری نباید بخشیده شود. شاید به همین واسطه باشد که در دنیا قانون ها پیدا شدن و هر گناهی که صادر می شود موافق بر آنها جزای نیز پیش بینی شده.
мегӯянд ки на ҳар инсон қудрати бахшиш хостану на ҳар кас қудрати бахшиданро дорад. Сабаб ғурур, кибр, кина, худпарастӣ ва ғайра. инҷо саволе ба миён меояд, агар ҳама одамҳо қудрати бар хатои худ бахшиш хостанро доштанд, зиндагӣ чӣ ранг мегирифт? агар ҳамаи одамон бахшида метавонистанд, ҷомеа пешрафт намекард. агар ҳамаи одамон ҳама гуноҳҳо бахшида шаванд, пас қонун ва қонунгароӣ дар дунё арзи вуҷуд намекард ва ҳамаро ва ҳама гуноҳро бахшидан фикр мекунам ки лозим нест. баъзан бояд касоне ки гуноҳ содир мекунанд, онҳо вобаста аз меъёр дараҷаи ҳамун гуноҳашон бояд ба ҷазое гирифтор шаванд, албатта ба мақсади ислоҳ. дар ҳолати дигар як гузашт дар ҳаққи як нафар замина мегардад то дигарон ибрат гирифта бошанд. ҳатто дин ҳам бар он аст ки на ҳар як гуноҳ бахшида мешавад. бахшиш ё бахшандагӣ дар як паҳлӯи таровзу агар истад, дар паҳлӯи дигари он ҳам масъалаи адл, масъалаи ҷазо, масъалаи интиқом низ меистанд ва мо наметавонем танҳо ба як паҳлӯи масъала нигарем. мо гарчанде мегӯем ки ин мафҳуми умумӣ аст, ин мафҳуми дуюм дараҷа аст, ин дигар масъала аст, аммо дар маҷмӯъ гирем, мо худи мафҳуми бахшидан ин ҳаёти ҳаррӯзаи мо аст. барои ҳар як рафтор агар мо пурра инсона бахшем, инсонҳо ба ҳамин чиз одат мекунанд. одат ки кардан хоҳонохоҳ ҳаррӯза ҳаёти мо мешавад. фиребгарӣ зиёдтар мешавад, қонуншиканӣ аз меъёр мегузарад, суистифода мебаранд ба манфиатҳои худашон. барои ҳамин мафҳуми бахшиш бояд ченак дошта бошад, ки ба ӯ ченак ҷавобгӯ бошад, ки ӯ арзишҳои ҷомеаро пурра инъикос кунад. ақидаи дигар миёни мардуми оддӣ ва ё коргар аст ки гӯё бахшиш хостан танҳо хоси онҳо мебошад. зеро бисёриҳо ёд надоранд ки шахси доро низ бахшиш хоста бошад. вале бахшиш болотарин хислати инсонист мегӯянд. пас реша аз куҷо бошад? оила, ҷомеа ва ё сиёсат? мафҳуми бахшиш шахсан фикр мекунам ки ин аз овони кӯдакӣ дар муҳити оила сар мезанад ва дар ҷомеа ва дар оила ва умуман дар ҷомеаи мо низ ин гарчанде ки масъалаи муҳим ҳам набошад, аммо ҳаррӯза ҳаёти мо аст. барои ҳар як рафтори ноҷои кӯдакро бахшем ба корҳои кардааш, ӯ метавонад ба ин рафтор одат кунад. ӯ ки ба ин рафтор одат кард, дар оянда ин яке аз хусусиятҳои манфӣ дар шахсияти ӯ шуда метавонад. аз рӯи таҳлилҳои ҷомеаи башарӣ танҳо аз 5 то 7% одамони рӯи замин қудрати аз гуноҳи ҳамдигар гузаштанро доштанд. ҷомеашиносон бар он назаранд ки ин ҳолат аз тарбияи овони хурдсолӣ вобаста мебошад. мегӯянд то 5-солагӣ кӯдакро ҳаракат кунед дар доираи меҳру муҳаббат, чӣ қадаре ки тавонед тарбия кунед. баъди 5 бо кӯдак ҷиддитар бошед. шояд ҳамон ҳолат дар ҳамин сину сол мафҳуми бахшишро зиёдтар истифода бурдан дар кор, яъне ба маънои пурра дуруст истифода бурданаш. яъне кӯдак рафтори ноҷора кард, ӯ бояд ҷавоб диҳад барои чӣ ин рафторро кард, барои то ки дар кӯдак ҳисси масъулият ташаккул ёбад. то ки дар кӯдак ҳисси масъулият ташаккул ёбад, ӯ бояд ба рафтори кардаи худ ҷавоб гуфта тавонад, ки ина бевосита падару модар ва муҳити иҳота кардаи ӯ метавонанд дар ин раванд таъсири дуруст расонанд. баъдан ки кӯдак калонтар шуд, ӯ аллакай медонад ки кадом рафтор қобили қабул аст ва дар ҷомеа ин чиз қабул аст ва кадом рафтор ғайри қобили қабул аст. ӯ ин рафторро на нисбати худ ва на нисбати дигарон одамон истифода намебарад. имрӯз аз ҳар қадам дарк карда метавонем ки одамон бештар эҳсосотӣ ва ё нозук шуданд. масалан дар камтарин ҳолат бо ҳам сухани қабеҳ мегӯянд ва ё дар як коргоҳ ҳастанду бо ғурур ва ё кина ба ҳам менигаранд. дар бештари ҳангом мо қодир ҳастем бо камтарин сабаб ба ҳам тарафтем.
як нафар ба ҳамон бовари ӯ надаромад, як нафар чизе ваъда карду баъдан наовард, як нафар дигар рафтора кард. яъне ин ҳама чизҳое ҳастанд ки ин аллакай дуюм сеюм дараҷа аст ки ман фикр мекунам ки инсон бояд ба ҳамин чиз роҳ надиҳад, боки зиндаги худашро вазнинтар мекунад. ҳозир 2-3 нафаре ки ман аллакай кина дадидам гирам, ҳар рӯз агар дар корхона бошад ман ҳамон нафарҳоро бинам, хоҳед нахоҳед ҳолати рӯҳии ман ганда мешавад. яке ман фикр мекунам ки ғайр аз ӯ рафтори ноҷо вай рафторе дорад ки қобили қабул аст. вақте ки ман дидам ҳамон нафар, ҳамон рафтори қобили қабулаш бояд пеши рӯм биёд, то ки зиндагии худам хубтар гузарад. бахшиш дар як маврид осон аст, агар шахс худро гунаҳгор эҳсос кунад. албатта вай як вақт не як вақт бахшиш маъзарат узр мепурсад. лекин агар нафаре ки гунаҳгор набошаду ӯро маҷбур кунанд ки бояд бахшишо маъзарат пурсад, гумон мекунам ки барои ӯ ҷон додан осонтар аст аз он ки бахшишо маъзарат аз нафаре пурсидан. бояд ки ҳар як одам як гуноҳе кард пеши ҳамон одам бахшиш пурсад, ё ки чие ки бошад ҳамона бипурсад. ин бахшиш пурсидан ба ҳеҷ вақт айбам нест, вай ин суннат аст. ҳар кас ҳам бахшидан наметавонад, лекин бахшиш пурсидан ман характерам ки ҳама вақт бахшиш пурсида мекардам. бахшиш пурсидан осон аст ё мушкил аст? барои ман осон аст. бахшиш як навъи эҳтиром кардан айда ҳайҷияти инсон, мардай зана эҳтиром. мард вақте ки бахшиш мепурсад чӣ эҳсос мекунад? эҳсос вобаста ай кори кардаи одам, чӣ кор кардааст ки бахшиш пурсидан ҷои айбаш ҳаст ё ки не. агар хатогие карда бошӣ бахшиш пурсидан ягон ҷои айбаш нест. мекунӣ ки хеле мардӣ хита нишон медиҳда, эҳтироми бародарон ай дигарон ай худ. шумо боре бахшиш пурсидаед? чандин бор гуноҳам накарда бошем бахшиш пурсидагем. албатта аз калоно тоқане, аз хурдон, барое ки ёд бигиранд. ҳамарӯза мо дар қатори дигарон ҳаракат мекунем, фаъолият менамоем ва дар баробари эшон зиндагӣ мекунем. миёни мо шояд нафаре набошад ки аз касе хафа нашуда бошад. гоҳо мо медонем ки дар назди касе гунаҳкор ҳастему, бояд аз ӯ маъзарат пурсем, вале чизе моро намегузорад то ин кирдорро анҷом диҳем. мо наметавонем ҳам набахшем ва наметавонем ки ҳамаро бубахшем, чунки бахшидан як амале ҳаст ки дар ҷои худ, дар ҷои муносиби худ воқеан ҳам нафъ дорад, дар баъзе ҷоҳо зарар дорад. қудрати бахшиданро пеш аз ҳама ин фаҳмишу дониши инсон ки табиатан ба ӯ худованд ҳамчун инсони комил ақли солим додааст. ҳар як нафари мо дар зиндагӣ хатогӣ мекунем. бехатогӣ кардан зиндагӣ ғайриимкон аст. ғайриимкон аст. ҳар як нафари мо хатогӣ мекунем, аммо ӯ бахшише ки бошаду дуюм маротиба такрор нашавад, барои чӣ не бояд бахшид? дар ҳақиқат бахшидан дар дини мубини ислом мақоми бисёр волое дорад. то он ҷоро волоӣ дорад ки шахсе ки дар фитрати худ, дар тинати худ бахшиданро ҳамчун касб қарор додааст, чунин инсонро худованд дӯст медорад. психологи рус иванов мегӯяд ки ҷанҷолҳои хурд месабзанд ва ба низоъҳои бузург табдил меёбанд. барои ҳамин пешгирӣ намудани низоъҳои дар оянда, низоъҳое ки дар худ зарарҳои калони моддӣ, рӯҳӣ ва иқтисодӣ доранд, метавонад ҳамон пешгирӣ кунад. маълум мегардад ки дар зиндагӣ танҳо донишманд ва ё ки доро будан кофӣ нест. бояд худро донист ва худоро шинохт. бояд бар гуноҳи худ иқрор шуд то рӯҳ ором бигирад. бояд аз баҳри бузургтарин чиз гузашт то дигарон низ онро шиносанд ва дарк кунанд. бояд ба маънои томаш одам буд, чизе беш не. ин ҷо бармегардем ба оғози барнома. агар соли 1914 бадбинӣ ва интиқоми як кишвар нисбат ба кишвари дигар бештар намешуд, агар онҳо нафрату бадбинӣ нисбат ба ҳамдигарро яксу гузошта ҳамдигарро мебахшиданд, хиёнати як ҷосус сабаби марги миллионҳо намешуд.